салом. мавзӯи имрӯзаи дарсии мо анатомия ва физиологияи рӯдаи борик, рӯдаи ғафс, ҷигар ва ғадуди зери меъда. ҳоло мо рӯдаи борикро дида мебароем. рӯдаи борик шурӯъ мешавад аз қисмати пилорикии меъда ва ба охир мерасад дар қисмати кӯруда, ки яке аз қисмҳои рӯдаи ғафс мебошад. яке аз қисматҳои дарозтарини системаи ҳозима маҳзан ҳамин рӯдаи борик мебошад, ки дарозиаш 3-3.5 метр андоза дорад. рӯдаи борик дар навбати худ аз се қисм иборат мебошад. қисмати аввали рӯдаи борикро рӯдаи 12-ангушта мегӯянд. барои чӣ рӯдаи 12-ангушта мегӯянд? барои он ки дарозии он баробари 12 бари ангушт мебошад ва қисмати дуюми он бошад ин рӯдаи холӣ мебошад. қисмати сеюминаш бошад ин рӯдаи тиҳигоҳ мебошад. рӯдаи 12-ангушта яке аз қисматҳои муҳимтарини системаи ҳозима ба ҳисоб меравад, зеро ки раванди таҷзия аз ҳама бештар маҳз дар ҳамин рӯдаи 12-ангушта ба амал меояд. сабаб дар он аст ки дар рӯдаи 12-ангушта маҷрӯи ҷигар ва ғадуди зери меъда кушода мешавад. аз ин рӯ ҳама намуди ферментҳоро мо дар ин ҷо дида метавонем ва ҳама намуди моддаҳои органикӣ сафеда, чарб, карбогидрат ва кислотаи нуклеинат ҳамаи инҳо метавонад дар ин қисмат таҷзия шаванд. рӯдаи борик ду вазифаи аз ҳама муҳимро иҷро мекунад. яке аз ин вазифаҳо ин ҳазми моддаҳои ғизоӣ, дуюмин вазифааш бошад ин ҷабиши моддаҳои ғизоӣ мебошад. ҳазми ғизо бо ду роҳ ба амал меояд. яке аз инҳо дохили рӯдавӣ мебошад, дуюмаш бошад назди деворӣ. дохили рӯдавӣ дар дохили рӯда ба амал меояд аз ҳисоби ферментҳои шираи рӯда. назди деворӣ бошад дар сатҳи мембранаи падмӯякҳо ба амал меояд аз ҳисоби ферментҳое ки дар мембрана ҷойгиранд аз ҳисоби онҳо ба амал меояд. чӣ хеле ки мо гуфтем дуюми вазифаи он ин ҷабиши моддаи ғизоӣ мебошад. аслан дар раванди ҷабиш падмӯякҳои рӯда нақши муҳим мебозанд ва падмӯякҳои рӯда бо ибораи дигар энтероситҳо мегӯянд, яъне ҳуҷайраҳои рӯда аслан аз мембранаи якқабата иборатанд, яъне сохтори он аз мембранаи якқабата ва дар дохилаш бошад рагҳои лимфагард ва мӯйрагҳо дида мешавад. дар марказ буда ин раги лимфа, мӯйрагҳои лимфавӣ мебошад ва дар атрофи он бошад рагҳои хунгард, яъне мӯйрагҳо мебошанд. раванди ҷабиш бошад ин гузариши ҳамин моддаҳои ғизоии ҳазмшуда аз ковокии рӯда, аз ҳамин ковокии рӯда тавассути падмӯякҳо ба рагҳои хунгард мебошад. дар рафти ҷабиш глюкоза ва аминокислота тавассути девораи падмӯякҳо гузашта вориди мӯйрагҳо мегарданд. аммо раванди ҷабиши кислотаи чарбӣ ва глитсерин, яъне мономери чарбҳо каме мураккабтар мебошад, зеро ки дар ин маврид кислотаи чарбӣ ва глитсерин сараввал тавассути падмӯякҳо вориди падмӯяк, яъне вориди энтеросит мешаванд ва дар дохили энтеросит дубора ресинтез мешавад. аз ҳисоби кислотаи чарбӣ ва глитсерин дубора молекулаи чарб ҳосил мешаванд ва ин молекулаи чарби ҳосилшуда пас аз он вориди рагҳои лимфагард мегарданд. давоми қисмати мавзӯи мо анатомияи рӯдаи ғафс. рӯдаи ғафс шурӯъ мешавад аз кӯруда, зеро ки дар ин минтақа рӯдаи борик ба охир мерасад. дар қисмати поёнии рӯдаи ғафс ҷойгир шудааст изофаи ба кир монанд, яъне изофаи кирмшакл ё ин ки аппендикс. аппендикс аз сабаби оне ки дар организми инсон вазифаи ҳазми ғизоро иҷро намекунад, аз ин рӯ андозаи ӯ то рафт хурд шудааст, ҳамчун узви боқӣ ё ин ки рудимент шудааст. аппендикс аслан дар организми инсон вазифаи иммуниро иҷро мекунад. илтиёби изофаи кирмшаклро аппендитсит меноманд, ки дорои чунин нишонаҳо мебошад. якум дарди сахт дар шикам, дуюм ҳароратбаландӣ, сеюм сафедшатобшавии сатҳи болои забон, чорум дилбеҳузурӣ ва қайкунӣ мебошад. дуюм қисмати рӯдаи ғафс ин чархаи болораванда мебошад. сеюм қисмат бошад чархаи кундаланг, чорум ин чархаи поёнраванда, панҷум рӯдаи сигмашакл, шашум бошад рӯдаи рост, ки ба охир мерасад дар сурохи мақъад, яъне анус. рӯдаи ғафс кадом вазифаҳоро иҷро мекунад? якум вазифаи рӯдаи ғафс ин ҷои ҷабиши об ва намакҳои минералӣ, дуюм вазифааш ин ҳосилкунӣ ва хориҷкунии ахлот, сеюм вазифааш бошад ин ҷои зисти бактерияи симбиотӣ мебошад. микрофлораи рӯда ё ин ки бактерияи симбиотӣ дар организми мо кадом вазифаро иҷро мекунад? якум вазифаи онҳо ин таҷзияи клетчатка, яъне селюлоза мебошад. дуюм вазифаи онҳо синтези витаминҳои гурӯҳи Б ва К мебошад. вазифаи сеюминашон бошад ин ҳосилкунии микрофлораи мӯътадил мебошад, ки ин монеъ мешавад барои инкишофи бактерияҳои бемориовар дар рӯдаи мо. дар қисмати ниҳоии мавзӯъ мо дида мебароем анатомияи ҷигар ва ғадуди зери меъдаро. маҷрӯи ҷигар ва ғадуди зери меъда, яъне маҷрӯи ҳардуяшон кушода мешавад ба рӯдаи 12-ангушта. аз рӯи тарашҳӯ ҷигар ва ғадуди зери меъда ба ғадудҳои тарашҳӯи омехта дохил мешаванд.
аз рӯи сохти анатомӣ ҷигар аз ду ҳисса иборат мебошад: ҳиссаи калон ва ҳиссаи хурд. Инчунин дар сатҳи поёнии ҷигар талхадонро мо мебинем. вазифаи талхадон ин ҷамъ кардани талха мебошад. раванди талхаҳосилшавӣ ин доимӣ аст, дар худи ҷигар ба амал меояд. аммо раванди хориҷшавии талха ба рудаи дувоздангӯша ин муваққатӣ аст, яъне ҳамавақт нест, зеро ки дар рудаи дувоздангӯша мо ҳамавақт хӯрокро дида наметавонем. дар вақте ки дар рудаи дувоздангӯша агар хӯрок бошад, дар ин маврид аз талхадон ва ҷигар ба рудаи дувоздангӯша талха ҷорӣ мешавад. дар сурати набудани хӯрок дар рудаи дувоздангӯшта, дар ин маврид талхае ки дар ҷигар ҳосил мешавад, дар талхадон захира мешавад. яъне вазифаи талхадон ин ҷамъ кардани талха мебошад. дар организми инсон ҷигар кадом вазифаро иҷро мекунад? яъне вазифаҳои ҷигар. якумин вазифае ки ҷигар иҷро мекунад ин ҳосилкунӣ ва хориҷ кардани талха. ҳосил кардан ва хориҷ кардани талха. вазифаи дуюмаш бошад ин безарар кардани моддаҳои заҳрнок. ногуфта намонад ки ҳамаи моддаи ғизоие ки дар руда ҷабида мешавад ба хун мегзарад ва ин ҳама сараввал ба ҷигар рафта, ин тавассути ҷигар гузашта баъд ба гардиши хуни умумӣ ворид мешавад. зеро ки ҳамаи токсин ва заҳрҳое ки дар таркиби хуни мо вуҷуд дорад дар ҷигар безарар карда мешавад, баъд ба ҳуҷайра ва бофтаҳои мо бурда расонида мешавад. сеюмин вазифа ин синтези сафедаҳои хун, сафедаҳои албумин, глобулин, фибриноген, яъне сафедаҳое ки дар хуни мо вуҷуд доранд маҳз дар анамин ҷигар ҳосил мешавад. чорумин вазифа ин депои хун, яъне ҷои захирагоҳи хун мебошад. вазифаи панҷум ин синтез ва захираи гликоген мебошад. гликоген ин полисахарид мебошад. бо таъсири гормони инсулин дар ҷигар аз глюкоза гликоген ҳосил мешавад ва дар ин ҷо захира мешавад. вазифаи шашум бошад ин вайрон кардани эритроцитҳои хун мебошад. талха дар раванди ҳозима кадом вазифаҳоро иҷро мекунад? вазифаи якумин дараҷаи талха ин эмулгатсияи чарбҳо, яъне реза ё ин ки майда кардани чарбҳо, на таҷзия, танҳо реза ё ин ки майда кардани чарбҳо. дуюмин вазифааш ин фаъолкунии ферментҳои ғадуди зери меъда. ферментҳои ғадуди зери меъда ки дар ғадуди зери меъда ҳосил мешаванд, дар мадди аввал онҳо нофаъол мебошанд. вақте ки ба рудаи дувоздангӯша мерезанд ва аз болои онҳо талха омада мерезад, пас аз он онҳо фаъол мешаванд. мисол трипсиногене ки дар ғадуди зери меъда ҳосил мешавад, трипсиноген дар шакли нофаъол мебошад. бо таъсири талха ба трипсин табдил ёфта дар таҷзияи сафедаҳо иштирок мекунанд. вазифаи сеюмини талха ин зиёд кардани перисталтикаи рудаҳо мебошад. перисталтикаи рудаҳо ин кашишхӯрии мавҷмонанди рудаҳо мебошад ки ҳаракати хӯрок ин ки ҳаракати ғизоро дар руда таъмин мекунад. дигар ғадуде ки ҳоло мо маълумот метиҳем, ин ғадуди зери меъда мебошад. аз ду қисмат иборат мебошад: қисмати экзокринӣ ва қисмати эндокринӣ. доир ба қисмати эндокринӣ мо маълумот додагӣ ҳастем ва танҳо ҳоло мо қисмати экзокринӣ онро дида мебарем. қисмати экзокринӣ он танҳо фермент ҳосил мекунад. кадом ферментҳо? масалан ферменте ки сафедаҳоро таҷзия мекунад, сафедаҳоро то аминокислота, ин трипсин мебошад. ферменте ки чарбҳоро таҷзия мекунад, чарбҳоро то глитсерин кислота олии чарбӣ, ин липаза мебошад. дигараш бошад карбогидратҳоро то глюкоза таҷзия мекунад, ин амилаза мебошад. дар ниҳояти кор ин нуклеазаҳо мебошанд ки кислотаи нуклеинатро то нуклеотидро таҷзия мекунанд. ташаккур ба диққататон.